салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам ки оиди пролактин, баланд шудани пролактин, сабабҳои баланд шудани пролактин ва худи пролактин чӣ аст ва дар организми зан ва мард кадом вазифаро иҷро мекунад мехостам ба шумо маълумот диҳам. вале дӯстон, пеш аз оне ки наворро сар кунем, як маслиҳате доштам ё ин ки як чизро аз шумо пурсидан мехостам аввал аз шумо пурсам, фаҳмам ки оё шумо розӣ ҳастед ё не, баъд навори имрӯзаро сар кунем. вақтҳои охир дар WhatsApp бисёр смсҳо мебиёянд, оиди рекламаро шикаб ман намедонистам ки дар ҳамин саволашон чӣ ҷавоб диҳам, оё розӣ шавам ё не, чунки мехостам аввал фикри шуморо фаҳмам. мо агар ҳамин якдигарро ҳам надонем, аз пешин надида бошем, бо бисёриҳои шумо дар WhatsApp суҳбат мекунем, дар комментарияҳо низ суҳбат мекунем. Ба фикрам агар як оилаи калон низ ба ҳисоб меравем. қариб ки 2700 нафарем. аз ҳамин сабаб агар шуморо намепурсидам дар бораи ҳамин чиз, несправедлива мешуд. мехостам ки фикрҳои шуморо пурсам ки оё розӣ ҳастед ки дар канал реклама пайдо шавад ё ин ки не. чунки дар канал ман дар бисёр ҳолатҳо аз рӯи комментариҳои шумо кор мекунам. агар дар мавзӯъҳое ки вақтҳое мешавад ки мепурсам ки дар кадом мавзӯъҳо бисёртар мехоҳед навор бошад ва мебинам ки дар комментариҳо бисёртар дар кадом мавзӯъҳо мехоҳанд маълумот гиранд, дар ҳамон чизҳо навор тайёр мекунам. аз ҳамин сабаб дар ин бора низ мехостам аз шумо маслиҳат пурсам ки шумо чӣ фикр доред. акнун наворро сар мекунем. пролактин худаш чист? Пролактин ин гормон мебошад ки дар майнаи сари инсон дар гипофиз ҳосил мешавад ва бо гипоталамус назорат карда мешавад. дар вақти ҳомиладорӣ, дар вақти ширтии зан, вақте ки зан кӯдаки майда дорад, метавонад ки пролактин баланд бошад ва ин ба ҳолати нормалӣ дохил мешавад. барои чӣ маҳз дар вақти ҳомиладорӣ ва дар вақти ширтӣ пролактин баланд мешавад? барои он ки пролактин вазифаи асосии он истеҳсол кардани шир мебошад. аз ҳамин сабаб вақте ки пролактин дар организми зан дар вақти ҳомиладорӣ ва ширтӣ баланд аст, ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар ғадудҳои ширии шумо шир истеҳсол мешавад барои хӯрондани кӯдак. инчунин миқдори муайяни пролактин барои дуруст кор кардани ғадуди сипаршакл, яъне щитовидная железа, гормонҳои занона, тарзи дуруст кор кардани тухмдонҳо, тарзи дуруст кор кардани ғадудҳои болои гурда ёрдам мекунад. яъне дар миқдори муайян дар организми зан хеле гормони муҳим мебошад. ба ғайр аз ҳомиладорӣ ва ширтӣ дар кадом мавридҳо метавонад ки пролактин баланд бошад ва ба кадом ҳолатҳо оварда мерасонад? сар мекунем аз ҳолатҳои физиологие ки метавонад пролактин баланд бошад ва ба организми инсон зарар намерасонад. якум, ҳангоми алоқаи ҷинсӣ метавонад ки пролактин баланд шавад ва баъд аз 3-4 соат метавонад ки ба ҳолати муқаррарӣ баргардад. дуюм, ҳангоми кори ҷисмонӣ кардан, яъне ба варзиши ҷисмонӣ машғул шудан ё ин ки кори вазбини ҷисмонӣ кардан метавонад ки пролактин баланд шавад. сеюм, ҳангоми стресс ва метавонад ки баъд аз 2-3 рӯз барқарор шавад худ пролактин. чорум, ҳангоми хоб. баъде ки мо хоб меравем, дар хоби мо баъд аз 2 соат метавонад ки пролактин баланд шавад ва қариби пагоҳи рӯзӣ ё ин ки аз хоб хестан, баъд аз 2 соати аз хоб хестан, пролактин метавонад ки ба ҳолати муқаррарӣ баргардад. ва панҷум, узри зиёд мехоҳам аз шумо агар айбам шавад, ҳангоме ки ғадудҳои ширии шуморо бисёр меқапанд, агар бо забони русӣ карда гӯем, стимулятсия сосков. дар ин маврид низ метавонад ки пролактин баланд шавад, чунки ба майнаи сари зан сигнал меравад ва гипофиз корашро зиёд мекунад ва пролактин сабаби баланд шудани пролактин мешавад. аз ҳамин сабаб ҳам дар вақти алоқаи ҷинсӣ ва ҳам дар вақти ширтии зан дар кӯдак, яъне стимулятсия сосков ки мешавад, метавонад ки пролактин баланд бошад. ин буд ҳолатҳои физиологие ки метавонад пролактин баланд бошад ва ба организм зарар нарасонад, чунки бо мурури вақт онҳо метавонанд ки ба ҳолати нормалӣ баргарданд. акнун ҳолатҳои патологӣ. дар кадом мавридҳо метавонад ки пролактин баланд бошад? ҳангоми вайрон шудани системаи гипоталама гипофизарӣ метавонад ки пролактин баланд шавад. ҳангоми воспалительни процессҳо дар майнаи сар, аденомаи гипофиз ягон хелобразование ки дар майнаи сар аст, ҷарроҳӣ дар майнаи сар, захм ёфтани майнаи сар, омос ҳаст ба номи пролактинома, ҳангоми поликистози тухмдонҳо, ҳангоми бемории ҷигар, яъне цирроз печени, циррози ҷигар, метавонад ки пролактин баланд шавад. инчунин ҳангоми аз ҳад зиёд истифода бурдани баъзе доруҳо метавонад ки пролактин баланд шавад. ба онҳо дохил мешавад антигистаминҳо, дар худамон мегӯянд доруҳои барои аллергия. агар онҳоро аз ҳад зиёд истифода баред, метавонад ки пролактин баланд шавад. доруҳои асаб, антидепрессантҳо ва доруҳое ки барои намемонанд ҳомиладор шудан дар худамон мегӯянд гормонални доруҳо, ба қавли дигар орални контрацептив метавонанд сабаби баланд шудани
пролактин шаванд. нишонаҳои баланд будани пролактин кадомҳоянд? Якум нишона ва нишонаи аз ҳама асосӣ ин вайрон шудани цикли бенамозии зан мебошад, яъне зан задержка дорад. дуюм ин паст шудани ҳолати шавҳонӣ. агар бо забони дигар осон карда гӯям, снижение полового влечения. баъдан дигар нишонаҳо ҳаст ки на дар ҳама занҳо дида мешавад. ба онҳо дохил мешаванд аз ҳад зиёд пашм баровардан дар бадан, яъне гирсутизм, бисёр доначаҳо дар рӯй баромадан, угривая сип дида мешавад, дар муддати кӯтоҳ аз ҳад зиёд вазн гирифтан, яъне тез фарбез шудан ва галактарея дида мешавад, яъне ҳангоми ғабтҳои шириро зер кардан шир мебарояд. чунин ҳолатҳо дида мешавад. дар ҳамин ҷо як чизро қайд кардани ҳастам ки пролактин на танҳо дар организми зан дида мешавад, инчунин дар мардҳо низ пролактин дида мешавад ва он барои мард низ хеле муҳим аст. миқдори муайяни пролактин дар организми зан барои дуруст кор кардани тестостерон зарур аст ва ҳолатҳое мешавад ки дар мардҳо низ баланд шудани пролактин дида мешавад ва дар ин ҳолатҳо дар мардҳо суст шудани ҳолати шавҳонӣ дида мешавад, тағйир ёфтани ғадуди простата ва инчунин калон шудани синаҳояшон дида мешавад. аз ин рӯ санҷидани ин гормон на танҳо барои занҳо, балки барои мардҳо низ муҳим мебошад. барои муайян кардани пролактин одатан ташхис мегузоранд, яъне анализ месупоранд. одатан анализро аз рӯзҳои 3 то 7 цикли бенамозӣ месупоранд. баъди оне ки маълум шуд ки пролактин дар организми шумо баланд аст, равон мекунанд ба санҷидани майнаи сар, яъне МРТ майнаи сар мекунанд, мебинанд ки ҳолати гипофиз, гипоталамус чӣ хел аст. ва бисёр хубтар мешавад ки ҳангоми ташхис барои пролактин, яъне анализ супоридан барои пролактин, шумо асабонӣ набошед, яъне дар ҳолати стресс қарор надошта бошед ва пеш аз он алоқаи ҷинсӣ надошта бошед. агар ҳангоми санҷиши майнаи сар муайян карда шуд ки шумо аденома гипофиза, пролактинома ё ин ки ягон омоси дигари майнаи сар доред ки ба зиёд шудани пролактин мусоидат мекунад, табобати шуморо ба ғайр аз гинеколог, эндокринолог, инчунин невролог ва нейрохирург бар дӯши худ мегирад. яъне шумо дар назорати ҳамин духтурҳо қарор мегиред. барои паст кардани пролактин аз чӣ истифода мебаранд, яъне табобаташ чӣ гуна аст? одатан барои паст кардани пролактин аз се намуд доруҳо истифода мебаранд. се намуд асосӣ, яъне стандарт доруҳое ҳаст ки истифода мебаранд. ба онҳо дохил мешавад якум гурӯҳ доруҳо ки аз ҳама асосӣ аст, аз ҳама муҳим аст ва ҳолатҳои манфиаш камтар аст, яъне побочни эффектҳояш камтар аст. ин кавергалин аст ки дар бисёр ҷойҳо онро бо номи дастинекс ё ин ки лактагон медонанд. дуюм ин бромокриптин ва сеюм ин хинагалид. тарзи хӯрдани ин доруҳоро ҳар як духтур вобаста аз ҳолати шумо, вобаста аз ҳолати ҳамун пролактин ва ё ин ки аденома ё ин ки пролактинома метавонад ки тавсия диҳад, яъне схемаи худро дорад. ва ин доруҳо танҳо бо тавсияи духтур истеъмол карда мешаванд. баъди оне ки ба шумо тавсия доданд чунин доруҳоро барои паст кардани пролактин, бояд ки шумо баъд аз 3 моҳ аз нав санҷиши хун, яъне барои пролактин фаҳмиданд ки дар кадом сатҳ аст ва санҷидани майнаи сар, яъне МРТ майнаи сар бояд кунед. бинед ки дар кадом ҳолат, агар аденома ё ин ки пролактинома бошад, дар кадом ҳолат қарор дорад. аз хӯроквориҳо бошад, бояд шумо бисёртар хӯрокҳое истеъмол кунед ки дар таркибашон глутамат натрия камтар дошта бошад, яъне ҳамон приправаҳо бисёртар дар таркибашон глутамат натрия доранд, метавонед онҳоро истеъмолашро камтар кунед. истеъмоли колбаса, сосискаҳоро бояд камтар кунед ва ҳама гуна маҳсулотҳое ки дар таркибашон химикатҳо бисёр доранд, бояд онҳоро камтар истеъмол кунед. бисёртар бояд сабзавотҳое истифода баред ки дар таркибашон фоливаи кислота дошта бошанд, чунки фоливаи кислота низ метавонад ки сатҳи пролактинро бо миқдори муайян паст кунад. ба онҳо дохил мешавад лубии сабз ё ин ки гарохи сабз, бисёртар зелен ва моҳӣ. дӯстони азиз, умедворам ки тавонистам ки каме ҳам бошад дар бораи пролактин ба шумо маълумот диҳам. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.